масъулини вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ мегӯянд, то ҳол аз истифодаи ваксинаи AstraZeneca дар кишвар касе бо аворизи бад рӯбарӯ нашудааст. мутахассисони бахши тандурустӣ мегӯянд, ки дар шароити набудани имкони интихоби шакли эмгирӣ ночоранд аз ин ваксина истифода кунанд. ман чӣ гуфтанӣ ҳастам, ки ягон ҳолати номатлуби ҷиддӣ, ки аз иммунизатсия баъди иммунизатсия ба вохо омада бошад, ба қайд гирифта нашудааст. ана он ҳолатҳое, ки ҳозир ман гап задам, аз қарби баланд кунад, ҳарорати баланд, ягон дард дар ҷои тазиқ ва ҳамино дар дилбехазорӣ, дарди сар, ки инҳо дар муддати 1 ё 2 рӯз, ман дераша гуфтам ва якчанд соатҳои баъд аз ин гуфтам, инҳо гузашта мераванд. дар Тоҷикистон рӯзи 23 март эмгузаронӣ бар зидди коронавирус оғоз шуд. барои ин кор кишвар 192 000 воя ваксинаи AstraZeneca-ро дарёфт карда, дар назар аст ваксинаҳои русӣ ва чиниро низ дастрас кунад. дар вазорати тандурустӣ гуфтанд, музокирот бо тавлидкунандаҳои ваксинаи зидди COVID-19 дар Чин ва Русия идома дорад. дар ҳамин ҳол маркази ҷумҳуриявии иммунопрофилактика, ниҳоди вобаста ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон бо баргузории як давраи омӯзишӣ барои хабарнигорони тоҷик хостори таблиғи истифода аз ваксинаи AstraZeneca шуд. муҳлати дуюм истифода мебурдаги ваксинаи мо аз шурӯъ мешавад аз моҳи май он тараф. то ин давра бояд ки марҳилаи дуюми ин ваксинаҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақша ворид шаванд. ба гуфтаи Файзалӣ Саидзода, аз 3 апрел то ба ҳол 13 584 нафар корманди тиб дар шаҳри Душанбе ваксинаи AstraZeneca гирифтанд ва бояд дар маҷмӯъ ҳамаи 26 376 корманди соҳаи тандурустии пойтахт ваксина карда шаванд. ахиран расонаҳои хориҷӣ аз чанд мавриди фавти сокинони кишварҳои аврупоӣ баъд аз гирифтани ваксинаи AstraZeneca хабар доданд. абдухалил холиқзода, раиси бемористони Ибни Сино, дар Душанбе низ ахиран дар саҳифаи фейсбукии худ ҳушдор дода буд, ки дар истифодаи ваксинаи AstraZeneca шитоб накунанд. вай дар суҳбат бо радиои Озодӣ сабаби чунин навиштаи худро шарҳ дод. мо ҳамаи персоналамонро ваксинировать мекунем, ягон яъне ки зиддият дар ин кор намебинем. агар интихоб бошаду воқеан ваксини русию, масалан чинию дигароншам биёд, бисёр хуб мешуд. ҳукумати Тоҷикистон як моҳ пештар эълон кард, ки коронавируси нав дар кишвар аз байн рафтааст. ин вирус токунун ба гуфтаи масъулини вазорати тандурустӣ ба 13 308 нафар сироят карда 90 нафарро куштааст. оморе, ки идеаи ба дурустиаш шубҳа доранд ва миқёси бемориву талафот аз онро бештар аз он рақамҳои эълон шуда медонанд.